ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. ҷангвари бебохти вазни миёнаи UFC Шара Буллет гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ гузаронидан мехоҳад. биёед суханҳои Буллетро гӯш мекунем. Майкл Пей ҷангвари хуб аст. ман дар Вегас муҳорибаи ӯро аз наздикӣ тамошо кардам. ӯ варзигари шавқовар аст. бо ӯ ҷангидан шавқовар мешуд. ман бо ӯ нияти куштин гирифтан надорам. ман доимо аз рӯи стили худ, аз рӯи нақшаи худ кор мекунам. бале, ӯ ҷангвари ҳаматарафа, ҷангвари техникӣ бо стойкаи шавқовар аст. аммо ҳар дафъа вақте ки ман бо чунин ҷангварон вомехӯрам, яъне бо чунин ҷангварони ғайриоддӣ, ман барои онҳо ғайриоддӣ мешавам ва фикр мекунам ки ин муҳориба низ ҳамон гуна мешавад. гуфтааст Буллет. бояд гуфт ки Шара Буллет айни замон дар UFC 4 муҳориба гузаронидааст ва дар ҳамаи ин муҳорибаҳо ғолиб шудааст. ду тоашро бо тариқи накат ва ду тои дигарашро бошад бо қарори доваро ба анҷом расондааст. ҷангвари бебохти вазни 61 килограмми UFC Умар Нурмагомедов гуфт ки муҳорибаи ӯ зидди Мераб Дувалишвили аниқ то моҳи Рамазон баргузор намегардад. ман интизорам ки UFC чӣ мегӯянд. ду вариант аст. ё ба ман муҳорибаи унвонӣ медиҳанд ва ин кор баъди моҳи Рамазон мешавад, ё ин ки дигар муҳориба. агар муҳориба барои камарбанд нашавад, пас кадом муҳорибаеро ки диҳанд қабул мекунам. то моҳи Рамазон ҷангидан мехоҳам, моҳҳои январ, ё ин ки баъди моҳи Рамазон моҳҳои май барои камарбанд. муҳорибаи унвонӣ бо Дувалишвили то моҳи Рамазон аниқ намешавад. барои чӣ? ин чизро бояд ки аз ӯ пурсед. ман аз ягон муҳориба отказ кардагӣ нестам ва ҳамаи муҳорибаҳоро қабул мекунам. агар ки пеш аз Рамазон муҳориба гузаронам, пас рақиб сонгиядон мешавад, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки айни замон чемпиони вазни 61 килограмми UFC Мераб Дувалишвили аст ки ӯ дар муҳориба зидди Шон Омели соҳиби камарбанд шуда буд. дӯстон, хабари деринтизор, хабаре ки мо шумо тақрибан 2 сол интизор будем. расман ташкилоти UFC ба Нурулло Алиев муҳориба доданд ва ҳозир ҳамаи маълумотро пешкаши шумо мекунем. акнун расман варзигари тоҷик Нурулло Алиев бо рекорди 9-0 зидди варзигар аз Исроил Янал Ашмоз бо рекорди 8-1 рӯзи 11 январ дар турнири UFC Fight Night дар Лас Вегас. Янал ҷангвари 29 сола буда рекорди 8-1 дорад. 4 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. ҳамчунин ӯ як бох бо қарори доваро дорад. Ашмоз охирон муҳорибаи худро моҳи сентябри ҳамин сол зидди Тревор Пик гузаронида бо қарори доваро пирӯз шудааст ва акнун ӯро рӯзи 11 январ муҳориба зидди ҷангвари бебох Нурулло Алиев интизор аст. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин варзигар хеле сахт аст, лекин ӯ бо чунин ҷангвар ба монанди Нурулло Алиев вохӯрдагӣ нест. Нурулло Алиев варзигари 25 сола буда рекорди 9-0 дорад. 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 7 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Алиев охирон ва аввалин муҳорибаи худро дар UFC моҳи феврали соли 2023 зидди Рафаэл Альвес гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. ва акнун баъди тақрибан 2 сол Алиев боз ба октагони UFC бармегардад. мо бошад ба ӯ омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. шумо бошад дӯстон фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.